вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров дар шаҳри Москав бо вазири корҳои хориҷии Афғонистон Салоҳиддин Раббонӣ раванди сулҳи Афғонистонро баррасӣ карданд. Ба қавли мақомдори рус, Москав ирсоли таҷҳизоти низомӣ ба Афғонистон ва таъмири онро идома медиҳад. Лавров гуфт, ки дуҷониб дар масъалаи зарурати тавсеяи раванди сулҳи Афғонистон ба мувофиқа расиданд. вазири корҳои хориҷии Русия тасдиқ кард, ки мизбонии конфронси байналмилалии сулҳи Афғонистонро, ки эҳтимол моҳи равон доир шавад, ба ӯҳда гирифтааст. мо тасдиқ мекунем, ки коршарикони афғониамонро ба мулоқоти дигар даъват кардем, ки шояд дар миёнаҳои моҳи феврал баргузор шуда, дар он вазъи Афғонистонро бо иштироки Русия, Афғонистон, Покистон, Чин, Эрон ва Ҳиндустон баррасӣ кунем. дар ин нишаст ҳамчунин аризаи Афғонистон барои узвият дар созмони ҳамкориҳои Шонҳой ва ниҳодҳои минтақавии мубориза бо терроризм арзёбӣ хоҳанд шуд. Лавров мегӯяд, Афғонистон ба ҳайси нозир дар созмони ҳамкориҳои Шонҳой нақши бориз доштааст. узвияти Афғонистон дар созмони ҳамкориҳои Шангҳай муҳим аст, ба виҷа дар шароити феълӣ дар рӯ ба рӯи таҳдиди террористони байналмилалӣ, тақозоҳои ғайри қобили қабули Толибон ва гурӯҳҳои ифротии исломӣ, ки саъй доранд дар шимоли Афғонистон ҷои по пайдо кунанд. дипломати баландпояи рус изҳори умедворӣ кард, ки ҳамкориҳои Русия бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар давраи ҳукмронии президенти нави Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Дональд Трамп дар мубориза бо гурӯҳи террористии ба ном Давлати Исломӣ ва амнияти минтақа ва бахусус назму суботи Афғонистон таҳким меёбад.